وقتی دستور سپرش‌های پیشوای ملت президенти кишварамон муҳтарам Эмомалираҳмон тадбирҳои судманд андешида барои дар сатҳи баланди сиёсиву маънавӣ пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Tojikiston зиёда аз 700 адад бинову иншоотҳои ҷашнӣ ба нақша гирифта дар амалӣ намудани нақшаи чорабинҳо бо масъулияти ҳисси баланди ватандӯстӣ муносибат карда ба масъалаи бунёди иншооти маорифу тандурустии фарҳанг, муассисаҳои иҷтимоӣ, роҳҳо, корхонаву коргоҳҳои истеҳсолӣ, махсусан ободу зебо гардондани маҳалли зист, хиёбонҳо, гулгашту майдонҳо ва дигар корҳои созандагӣ эътибори аввалиндараҷа истодаанд. ҳамин тариқ дар боғи марказии истироҳативу фароғатии шаҳр корҳои ободкорӣ босурат идома дошта, боғ бо лоиҳаи нави инфраструктураи замонавӣ ва таҷҳизоту технологияи замони муосир баҳри бо фароғат истироҳат намудани сокинони меҳмонон таҷдидонида шуда истодааст. бояд зикр намуд ки боғи мазкур 8000 метри мураббаъро дар бар гирифта таҷдиду азнавсозии боғи фарҳангиву фароғатӣ аз тарафи сохтмончиёни корхонаи фаръии давлатии алюминии тоҷик баро монда шуда дар рафти азнавсозӣ зиёда аз 300 нафар кормандони корхонаи алюминӣ ва шаҳрвандони маҳаллӣ ба кор ҷалб шуданд. барои боз ҳам зебову дилфиреб шудани ҳусни боғ 300 адад дарахтони ҳамешасабз, зиёда аз 500 000 гулу гулбутаҳои гуногун кӯча карда шуд. дар масоҳати 4000 метри мураббаъ газонпӯш ва дар масоҳати 8000 метри мураббаъ сафолакпӯш кунонида шуд. дар ин замина 8 дукончаҳо барои арвони ҳунарҳои мардумӣ, 15 адад аттраксионҳои замонавӣ, 90 адад роҳаткурсиҳо, фаввораҳо, майдончаи варзишӣ ва майдончаи кӯдакона бо таҷҳизотҳои техникии замони муосир ҷиҳозонида шуд. бояд қард кард ки дар шафати ин як шаҳрчаи Парижи хурдакак бо инфраструктураи меъмори фаронсавӣ сохта дорои 8 дукони истироҳативу фароғатӣ мебошад. сохтмончиён ният доранд ки дар рӯзи ҷашни истиқлолияти давлатӣ боғи мазкурро мавриди баҳрабардорӣ қарор диҳанд. корҳои ободкорию созандагӣ бо мароми баланд дар ҳамаи шаҳру деҳоти Қудок идома дорад.